виктория киселёва номи худро дар таърихи ҷудои тоҷик бо ҳарфҳои зарин сабт намуд. ин варзишгар аввалин медали тиллоро аз мусобиқаи ҷоми осиё ба хазинаи дастовардҳои варзишии меҳан ворид кард. соли кунуми эпикороти роҳбарияти федератсияи ҷудои кишвар ҷиҳати пурқувват намудани ҳайати бонувон амалӣ гашт. виктория киселёва ва александра кан ҷудои тоҷикро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ карданд. ин тасмим ба хотири рақобатпазир намудани бонувон дар майдонҳои бузург аст. бори аввал мунтахаби тоҷикистон дар рақобатҳои даставии чемпионати ҷаҳон миёни ҷавонон дар ҳайати се писар ва се духтар ширкат намуд. виктория киселёва дар федератсияи россия ба воя расида аз хурдсолӣ ба ҷудоро меорад ва дар толори ҷудои морӣ зери роҳбарии фотеҳ маҳмадбеков машқ мекунад. баъди машварат бо мураббии худ тасмим мегирад ба дастаи тоҷикистон гузарад. гузариши ӯ ба дастаи кишвари мо саҳифаи наве дар таърихи ҷудои меҳан шуд, зеро бори аввал ҷудои занонаи тоҷик дар мусобиқаи байналмилалӣ сазовори медали тилло гардид. 24-й год прошел для меня тяжело. Я восстанавливалась после травмы, и один из первых турниров как раз-таки был в Гонконге, который я выиграла. Я думаю, что это только начало моего пути, пути всех спортсменок, женщин Таджикистана.